салом алейкум ба ҳама бародарон мухлисони канали мо. Ҳамин хабарро мо шунидем, мехостем ки ба ҳамаи шумо расонем. Кадоме ки хона раҳкияй, ҳай сабр кен, иншоалло ки раҳоӣ мешава мерем. Аммо кадоме ки бо рӯӣ карданияй, ина иҷаҷамо бо рӯӣ карданияй, марҳамат, камаз дар хизмати шумо. Камазам қариб ним шидагияй, камазҳо рафта омадестан. Ана бароям қавм гуфтем ки ба ҳамаи шумо бирасонем. Иёра давҷаҳо немеша. Ну тадамош. Сумкарамо. Ана гуфтем ки ба шумо хабар кунем ки камаз Тоҷикистон меравад. Мабодо дар карантин агар бо ягон чи ҷамъ карда бошем, марҳамат, номерҳое ки дар болои экран гузоштем. Ана граница маҳкамай, барои фураву барои камазҳо маҳкам набудай. Марҳамат, касе ки чӣ саволе ки дора, номерҳоро ки дар болои экран гузоштам. Ва алейкум вассалом. Ана ма қатъиян бародар гап задам. Ира дар ҷош бизан. Яча дар ҷош яча дар ҷош. Ма қатъиян ва алейкум вассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ма қатъиян бародар ҳозир занг задам, гап задам ки бародар ҳамин границаҳо маҳкамай чӣ хел мешава? Ана ва алейкум вассалом. Аз Екатеринбург камаз. Аз Екатеринбург камазай. Камаз хона рафтисай, Тоҷикистон мерава. Ма пурсидимаш охи границаҳо маҳкамай. Гуфт ки бародарҷон нав камаз мон омад дуромад. Ана бор гирифтагием ним шидагиай. Бачаҳо да бирасонем бародарое ки дар шаҳри Екатеринбургай. Чизе ки хонашон рӯй мекунад. Мақсад ордай, қандай, қанфитай, оҳанай, дарай, трезай. Чизе ки боша мақсад мебара. Бародаро, мо фақат ҳамин чизе ки фаҳмидем, донистем, мақсад ҳақиқатча ҳамура мегем. Не ки намедонем 15 апрел Тоҷикистон рафта мешава намешава. Ва алейкум вассалом, бачаҳои Тинтепа, саломат бошед. Ҳамин бародаре ки номерошона гузоштам, камаз дорад дар ҳамин шаҳри Екатеринбург. худаш ҳамин бор мегира, бародарода метия мебара. Килош намедонам, ака номероша мондагим. Ба фикрам ҳамун 40-50 сомай, зиёд набудагист. Стакани маро наоварди дода. Дамҷа мондагия. Ана ҳамун хелай. Килоша ай худаш занг мезанем мепурсем. Ман оха хабара гуфтам ки ба ин бародаро расонем ки ана Тоҷикистон дар ҳамин вақти карантин, дар ин вақти мисол коронавирус мешидае ки бо чиз рӯй кунем. Салом алейкум акаҷон, ҳамин канали мада як реклама кан. Реклама чӣ хелияй? Анамун бародарам каналаш конкурс дора. Мега ки я реклама кунед, ягон муттат надроен конкурс дора. Ана яке ҳамчун Rest Pro сиёра, ҳамчун дӯст, ҳамчун бародар. Мақсад метонем ки дроен ба хотири аму чиш не конкурсиш не, ба хотири бародарии дӯстиш бидроен як подписатсия кунем. Саломат бош, биби Оиша. Аз Екатеринбург Тоҷикистон мерава. Ай Москва намедонам, ай Москва тамоман хабар надорам. Аз худи Екатеринбург ҳам хел хабар шид ки ана камаз Тоҷикистон мерава. Камаз дар ҳамин наздикӣ мо мондаги, дар ҳамин тарафи Бебелда. Ана кидат намекунам. Ака кидат аму соқ саломат борош бирава, ай кидат карданда байда фоидааш хубтарай. Агар худо нишон нада хай дар раҳ рӯ бо ягон чапанаш, ай мақсад ягон кас бо надиздаш, иншоалло ки набояд кидат кунад. Барои бачаи шиносай. Бо занг занен, қатиш гап занен охи. Ака ман 100% гарантия дода наметавонам ки мақсад вай шуморо фреб намекунад, ки шумо вайро фреб намекунед. Мешава. Загран тоҷикӣ дор. Не, барои Тоҷикистон намегем бародарҷон, не, хел ман дига чизай. Камаза, и камаз фақат бор бурда метавонад. Хай конкурс дошта боша, рекламаш накунед, ово начасон. Салом акаҷон, номи данекай вақт граница ҳо кушода меша. Иншоалло насиб, агар ҳар як хабаре ки шава мо шунидем, бисёр хабарое ки мешава ки нопурраанд. Мақсад конкретни нестам, мо ҳеҷ маҳал ва наметонем гуфта шумода. ҳамин граница маҳкам шиданда, агар бисёр ҳамин амиссия шиданам агар аҳамият дода бошем ки ма барвақттар мешунавам ин мардум. Якум гуфти гапҳо аму маълумот аму мешунавем пеш аз як хел блогеро, яке ҳамин чизҳоро мо намебирорем.
барои ки амиссия шидана мақсад барои сусу конкретна то вақте ки нашав мақсад мо наметонем гуфта. Баъдан бисёртар мо кӯшиш мекунем ки аз ҳамин чизо дур бошем. Чем ӯ хабарҳо мо мақсад на хеле хабарое ки мақсад на кам аз Тоҷикистон мерава, граница Тоҷикистон ҳушид, аниқ. Чизе ки аниқ шава мо ҳамонро мекунем. Ҳамун Тоҷикистон номерошро занг занед иншоалло ки мерава. Салом акаҷон, номедоне ки вақт границаҳо как шуд нишон. Салом ҳоҷи сози хуби граница ҳуй мешавам қазоқ дар руст мондем. Ва алайкум ассалом. Душанбе ТВ худо нигаҳбонтон бошад. Қад бародарои мо будаен дар Қазоқистон рӯз шидаген. Каме как сабр кунед иншоалло ки бояд кушода шава. Ам дар болои экрана мондагим, дар описания мондагим як видео ҳозир паштам, номерош аввал дар мондагия дар навистагиаш номерои фура ҳаст. Ана границо ака мо маълумоти пурра надорем. Бародарҷон ака болора бихон. Салом ака, ҳамин канали мара як реклама кун акаҷон, конкурс дорам. 1000 подписчик дар кора. Саломат бош. 1000 подписчик хидм дар рои ки ака ҳам конкурста хидм ҳаллш мекунем. Зинда бош бародарош, шукритон мекунам. Худо нигаҳбонтон боша. Кадомитон чӣ коре ки мекунед, худо нигаҳбонтон боша. Мо ба ягонтат кордор нестам. Дар ҳаётам як бор кори мақсад чӣ бугум, гапи ҳақиқата дар ҳамин ютуб гуфтем, сагмон баровардан. Ана ака намехоҳем ки мақсад барои конкурс, барои дигар чизо мо гап занем. Худованд ҳар каса худша ҳидоят кунад. Чӣ коре ки мекунанд, мақсад хичон аймода донотар ҳастанд. Салом ва алайкум ассалом. А Екатеринбург бор мебара, Екатеринбург. Охи қатъи худат мегзарам. Бародарҷон, қатъи ма бошед, ҳамон конкурса дар кишад бизав. Конкурс накардам. Ман дар ҳаётам як бор конкурс кардам, ҳаваям надодам ҳеҷ кира. Гирифтам, фурӯхтам шава. Овози тиллоӣ буд, ман гирифтам, аю конкурс ба мардума доданда 5000 гирифтам, фурӯхтамаш. Худам дар фоидамо хубтара. Ака ман ӯ одамам медонам. Кадом одамам медонӣ? Хай бидонӣ соза. Вай конкурс. Бародарҷон, мо барои конкурс ҳеҷ чиз нагуфтем. Конкурс ҳаромай ҳаллай, вай бародар худаш медона. Ай ман отуда ба фикр мулотаракай, домулотаракай. Ҳама чизро медона, барои ҳам конкурс кардага ҳеҷ гап надорам. Бо ина моро мешнохтай бародармон, мега конкурса қатъи худ мегзаронам. Мо ҳам як канали кушодаем, бародар як дастгирӣ кунем. Ворух медиада дроен бачаҳо обуна шавен. Ака граница маҳкама. Ҳо граница маҳкама ҳозир аштаастам. Боша гапҳои хуб мезанӣ бачаҳо Среднеурал салом бигӯ, ай Москва. Зинда бош бародарҷон, гап нест ай Камолиддин, худо ҳаматонро нигаҳбон бошад. Ход бачаҳои Москва бошед, ход аз Среднеуралск бошед, ход аз Екатеринбург бошед, аз тамоми гӯшаву канори дунё бошед, худо ҳаматонро нигаҳбон бошад. Ҳоҷи Раҳмат Калон, худо нигаҳбон бошад. Занг задам, занг будем. Бале, худо нигаҳбон бошад. Душанбе ТВ. Бародарҷон, худо нигаҳбон боша. Бисёр вақт зайнитам, ба хотире ки мақсад хона даҳем ҳозир кам гап мезанем. Зинда бошем бачаҳои Нуробод, ҳама каса хуш омаден. ҳаромай накун ака, халқи бечора. Не, худо нишон ата ман конкурс намекунам. Реклама накун, ино палла. Не бародарҷон, мо ягон каса иншоалло ки реклама намекунем. Ман 1000 бор мегӯям барои шумо бародаро ки одамоеро мо реклама мекунем. Мақсад реклама не, ҳамчун пешниҳоди мардум мекунем ки хизмати мардум мекунанд. Якташ гӯшфурӯш, дигараш мақсад инаи бародармон бор мебара, ё ҳамаш меҳнатай. Ман ё ягон бор пул гирифтагӣ нестам, худо нишоната, барои пешниҳоди мардумай. Мақсад барои мардум хизмат мекунам. Ман иншоалло пул намегирам. Зинда бошен, ворух, худо нигаҳбонтон бошад. Салом бародар. Ва алайкум ассалом. Ваҳдат 0808. Ваҳдат 0808. Худо нигаҳбон боша. Конкурса ман нагуфтам ки на ҳалолай, на ҳаром. Ҳеҷ нагуфтам оли ман. Салом ака, чӣ гап гузаштаи нав омадам. Зинда бош. Иншоалло як кам аз Тоҷикистон раҳкия барои ҳамон бародаро хабар кардагем. Баҳруллои Ашуралӣ. Салом, чӣ гапе? Баха Амиров, ҳеҷ яъни барои конкурс хичон ба хичон ҳарчи гуфтаистам. Ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Акаҷон, канали мара пешниҳод ки як видео аз Германия мешавад. Иншоалло таштиби дабдурен аз Германия видеои нав тамошо кунем. Бародаро, мо дар бораи камазе гап зесабдем. Дар бораи камаз гап задастем ки аз шаҳри Екатеринбург камаз
ба Тоҷикистон мерава, бор мебара. Мо ҳам қашан медонам, ки ай душанбе сар мекуна. Ана ба фикрам тарафҳои ами душанбе конкрет намедонам, ки ба душанбера мераса. Бо тарафша хай хитон определӣ сакнем, қатиш занг бизанем, гап занем. Таҷрибе пешниҳод кардам. Ба маънеги як бор маъне дорад. Мақсад як бор пешкаш мардум кам, касе ки хоҳишманда медурояд, мақсад таҷрибе тамошо мекунад. Яъне бародарҷон хафа наша, 3 бор рӯй кард ё 4 бор, ба фикрам ки оли чӣ нагирем, ва бор дигар рӯй мекунем. Салом бародар, айпитернеса. Ва алайкум ассалом. Не, фақат Екатеринбург хабар дорем. Иншоалло насиб боша, худо розӣ шава, бо дигар ҷавоб маълум шава, бо шумо да мерасонем. Ва алайкум ассалом. Ҳама каса бародаро хуб ҳастен? Назарин саломатиётон хуб аст? Ин як хабари хуше, ки ба Тоҷикистон камаз мерава аз шаҳри Екатеринбург. Кадоме аз кадом гӯшаву канори Екатеринбург боша, марҳамат ба Таганский раёд биёед, ё ки ба номерҳои ҳаста занг занед. Раҳо кушодянд чӣ? Не, оли раҳо кушодагӣ ҳастана, бисёр мақсад техникава бисёр чӯра намемонам бираванд. Беҳтарин ака, ки аз шумо хоҳиш кунам, иҷро мекунед. Бале, Воруғҷон, ҳамаи шумо бародарем барои мо. Чӣ ба не? Фарқ надорад барои ман шумо кӣ ҳастен, кӣ нестен, шумо ҳамчун бародарем. Данкеншун, таҷтубе, худо нигаҳбон боша. Германигӣ бо Данкеншун. Германигӣ нависти. Ассалому алайкум. Ака, ман хона рафтам, чӣ хел бирам ака? Озирашда Юрий Еловский. Озирашда камтарак истироҳат ка, иншоалло бо кушода шавад даро. Раҳо кушода шавад, бо хабартон мекунем. Данкеншун. Таҷтубе, фаҳмидам, ҳазор раҳмат, зинда бош. Додарҷон ҳоҷӣ Фарзӣ имсол дарак дорем. Бале, ҳаминро қайд кардаем дорем, ки иншоалло ки баъди Рамазон кадоми хоҳиш дорад, кадоми рафтани, кадоме ки желание дорад, марҳамат ҳаҷи фарзӣ кушода шудаги, марҳамат муроҷиат кунед, иншоалло ки меравад. Аллоҳ меҳрубон маҳкам кунад ҳуи канала граница. Омин. Омин. Ваҳдат 0808, худо нигаҳбонтон боша. Ана беҳтарин суханҳоро дарифӣ кунем, бо хубтар аст, чем аз конкурс ҳалолай ҳаромай фалони итаре фалони утаре. Ана беҳтарин суханҳоро шумо кунем. Тараф чӣ гапай барои вирус? Ҳамаи ҷо карочи ҳамин рӯз ҳамаи ҷо вирус гирифтааст. Мегӯям ҳамаи ҷо ёфтиянд, Екатеринбург ягон каса наёфтиянд. Данкеншон, раҳмати калон. Фаҳмидам, гуфтам таку, раҳмати калон. Ана барои коронавирус, барои вирус мақсад як чизе ҳастае, ки бедалел гуфти гапҳо гап зан дуруст нест. Дар ҷамъи як гап мезанӣ, бо ин бара се шатаи дигар мегиранд, хушрӯ мешавад. Барои ҳамин коронавируса ё ки дигар вирусҳо, дигар чизҳои дар бораи ин метавонем, ки даже ҳатто ролик, видео ё ягон суханҳои чӣ накунем. Фақат карантина дар Екатеринбург мо дар хона шидагием. Ана ман ай душанбе ҳаммада салом. Илҳомиддин, саломат бош. Худо нигаҳбонтон бошад. Хитон меравем фарзи додар. Бале. Гулҷаҳон Ахмадовна, иншоалло ки мо меравем. Ака ман ёки кулоб ма ака туда мешиносам. Саломати чӣ хелай? Ака мамай кулоб. Худо нигаҳбонтон бошад бародарҷон. Ҳазор раҳмат. Салом алейкум сози хуби ака. Фура ай куҷо меравам? Не, ай чӣ меравам? Ай Екатеринбург меравам. Ай Москва нестай. Ҳоҷи граница аэропорт кай ҳуй мешавад? Иншоалло дуо кардам гирем, ба қарибӣ ҳуй мешавад, худо хоҳад. мон мардума сар натан охи касал. Рост мегӣ бародарҷон, ба ҳамин хотир ҳамо хучунам ҳамин медонанд, бароям қад сар надодестанд. Не ки ҳар як фарде, ки мақсад берун аз ҳар як бандае, ки берун аз давлата, берун аз ватана, берун аз дур аз падару модара мехоҳад, ки пеш падару модараш биравад. Лекин бо ҳамун падару модарои ӯ, хоҳару бародарои ӯ залултар аз ҳамин мардуманд. Ба ҳамин хотир маҳкам кардаанд, ки мақсад падару модари шумо ҳис намекунед, намефаҳмед, ки мақсад касален мерем, я авлода касал мекунед, як оилара не. Ба ҳамин хотир намемонанд, ки бираем. Бароям қах сабр кунед, иншоалло ки ҳамаш хуб мешавад. Тоҷикорам шудиянд касал. Дар Тоҷикистон нестай, иншоалло нашнидам.
ва алейкум вассалом. Салим соз шукронаи Худо нигоҳбон тамоша созек. Кам аз кай мера бугӯ илтимос. Бурҳониддин номроша мондагиам. Иншолло ки ҳами кам аз ҳам хел гуфт ки ман гуфтамш кай мера? Гуфт ки ним кардагиам боро пур шава иншолло мерам. Баъд ман хел шӯхӣ кардам ки бародарт одам мебарӣ? Дар дарини камаз одам мебарӣ? Гуфт ки не, фақат бор мебарам. Ва алейкум вассалом. Зиёниддин салом ба ҳама. Ҳозир дар Екатеринбург дар берун одам ҳаста? Бовар ка ҳамин рӯз мо аз хона тарсида намебироем, берун мебинем мардум бозӣ доранд. Бисёраша меқапанд, штраф мекунанд. Агарам тоқат кунем, бале. Ваҳдат 0808 худованд ҳамаи моро сабру тоқат диҳад. Беҳтарин кор ҳамин кор аст ки мақсад тоқат кунем, сабр кунем ки чӣ мешавад. Ҳар чӣ кашид аз ҷониби Худо аст. Мебинем мерем, ҳеҷ гап не. Бо Тоҷикистон ман ба Худо қасам, шумо чӣ хеле ки медонед, ман Тоҷикистон рафта будам. Ана зану гудагма мондам, дар Тоҷикистон мондум, Қирғизистон гузаштам. Аз Қирғизистон Ӯзбекистон гузаштаем будам, гуфтам граница маҳкам шуд, билет гирифтам омад. Мақсад чӣ хел бифаҳмонам шуморо? Дар насиби тақдирам набуда, ягона оли манам дар қатори ҳамон дигарҳо дар он границаҳо будам. Кароматуллоҳ Аллоҳ. Ва алейкум вассалом. Кароматуллоҳ. Гӯшат кардистам, граница маҳкамае ку ака. Ман фаҳмидам граница маҳкама, не ки камаз мерафта омадеса. Ака ман ай чорум база ҳоҷи нохти ё не? Ака ман ай база чор ҳоҷи мара шинохти ё ки не? Бародарҷон Салим Мирзофозилов намебинамад. Шояд ки бинамад бишносамад. Ана ҳам хеле дар Россия тоҷико касал шиданд ё не? Ҳамеша бугӯ брат. Бародарҷон, ман дар бораи коронавирус бовар кунед ягон чӣ намедонам. Ҳамин рӯз дар пешам ҳамун як нафар дар ҳамин хона шиштагӣ, як одами наздикам гуфт ки дар ҳамаи ҷо дар ҳамин вес Россия шидааст, дар Екатеринбург нашидааст. Нашуд тоҷик, ӯзбек, кадом миллат шидааст, ман тамоман намедонам рости гап. Дар Россия тоҷико касал шиданд, ҳамеро бугӯ. Охир ваҳдат 0808 бародарҷон, як бор дига ман тара мегӯям ки ман дар хона шиштагиам. Ягон маълумот надорам. Агар балинса ё коргари мисол ҳукумат бошам, медонам, хабардор мешавам. Ман дар хона шиштагиам. Даже якум эфир дар дуюм рӯза шиштагиам, якум эфир кардистам. Ки қатъи шумо ҳамсуҳбат шудам, камтар зиқ шидам. Ана дар хона шиштагиам, ман итари чизо хабардор нестам бародарҷон. Ман духелфурӯш ҳоҷӣ. Саломат бош бародарҷон. Ана Худованд ӯ бандаеро ки дӯст медорад, сабру тоқатро дӯст медорад. Бале, камазро мемонанд ака. Ҳамин мемонанд камаза ки ҳамин бародармо раҳкӣ шидааст. Ва алейкум вассалом. Дилёб Халилов. Не нашидаянд. Худо ба шукр ки нашидаянд. Гулҷаҳон мегӯяд ки ягон кас дар Россия шидагӣ нестанд. Не мо дар ҳамин Москваем, ягон гап нест. Бале, дар Москва бошем беҳтарин, ягон гап ки набоша. Ягон гап шава, аллакай хабардор мешавем. Ака камаз куҷо меравад? Душанбе меравад. Азат амон тиен. Я савола Иззат амона тиен. Ахтам Мирзоев. Ман ҳамин Иззат амона фақат дар ҳамун суратша дар ҳамун радио мебинам. И хеле намешносам, намедонамаш. И хосташ донистанашам намехоҳам бародарҷон. Ман ба Ленсада кор мекунам, нашида танҳо. Ман аз Гулҷаҳон Ахмадовна дар Балинса кор мекунам. Ба фикрам ки и ҳамин Гулҷаҳон доим дар ҳамин наворҳои мо аст апа. Рост мегӯям, ҳамин ба фикрам дар Москва, дар ҳамон Москва, под Москвада Балинсада кор мекунам. Дар Екатеринбург надагист. Ё дар Екатеринбург аст. Худованд нигаҳбонтон ҳама и ғарибон. Раҳмат. Иванович раҳмат. Худованд ҳама шуморо нигаҳбон боша. Ана барои ҳамин ман гуфтаниям ки мақсад ман намедонам. Агар дар берун мебудам, бо ягон кас мешнидам, бо хуб мешид ки мақсад ба шумо мегӯям. Не ки ман ҳаматонро як хоҳиш мекунам ки салом алейкум ба мардуми ғариб. Ва алейкум вассалом. Як чиза гуфтанитон ки ана чизе ки бо дар ҳамин болои 90 мебуранд, дар YouTube мебуранд, 90% бовар накунед. ҳамин пастаяни як бинин ҳаста блогерое ки дар ҳақиқат гапҳои
роста болои экран мебуранд. Даже аяму картинкошон маълум ай, картинкои болошон ва нафароне ки картинкои ҳамаи болошон дар дигар чизае даруни видео дигар чизае ҳамаи одаморо абсолютно бовар накунед, барое ки ва ё сераоно як гапи дурӯға мепартоянд. Ранги коронавирус коронавирус хака биёишона намегем. Ҳамин коронавируса чӣ хеле воқеан тоҷикои хубон вай кардан блогерҳо. Ман дар айни ролик кардӣ, ман подписатсия шудам. Суханҳои хуб. Зинда бош бародарҷон. Илҳом худо нигаҳбон бошад. Ду узбек барои температура баланд бурдан ҷойи кор ҳамикида. Кай сафар дорем иншолло. Худо хоҳад баъд аз Рамазон иншолло ҳама гиргай, ҳама гилай. Зинда бош акаҷон, барои лайк. Акаҷон зинда бошен. Раҳмат барои лайкотон, барои дастгиритон. Мо намегем ки мақсад бахшиш, касе дар мақсад задиватка бошад, кадом блогера мисол сахт расида бошад, бахшиш ман ҳамаро дар назар надорам. Ҳамо баъзе ҳасте охир. Дар ҳатто блогер нестан, мақсад мебурам войма мекунам, мисол гапҳои вай меган, хабарҳои нодурустро тезтар паҳн мекунад, аяму ҳисоб. Ҳаморо мегӯм ки мақсад бовар накунем. Ана ҳамин камаз дирӯз ман дар партофтабуд ман дида будам, нахостум ки мақсад пеши мардум кунам, барое ки фикр мекунам ки граница маҳкамай. Баъд ман ин бародарро пурсидам ки бародар, мақсад границаҳо чӣ хеле маҳкама? Гуфт ки камазмон нав омад, иншолло ки бо мерем. Раҳмат, кароматулло, худоян шуморо нигаҳбон бошад. Чӣ гап дар теҷе? Теҷе ҳама тенҷа, ҳеҷ гап нест. Шукронаи худо ҳама ҷо руфтагӣ, овшардагӣ тенҷ. Ҳоҷӣ салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Лайк як шатта задам бародар. Зинда бош ахтам. Раҳмат барои лайкотон. Дилёб Зур, худо нигаҳбонтон бошад. Бисёр ҳами мақсад ютуба худмонам тамошо мекунем. Мо бекор мондем, беҳад наворҳоро бисёртар тамошо мекунем. Баъд ҳамин чизо бисёртарам. Ин чизо то қадар тоҷикон нест, дар тамоми миллат ин кор ҳаста. Ана барои ҳаҷи фарзӣ рафтан бародаро аз акай Тоҷиддин номерош ҳаста. Акай Тоҷиддин як бор пурсен, иншолло ки бо шумо дар мақсад хубтару настар мефаҳмонам. Ман дар бораи нархи навошам ҳечи гуфта наметавонам. Хай насиб боша, мебинем. Худо нигаҳбон. Илҳомҷон, худо шуморо нигаҳбон бошад. Худованд шуморо дар пушту паноҳаш нигаҳбон бошад. Ана инам хеле гап. Инам ка гап доштем, хайна барои бародаро расондем. Имрӯз гуфтам ку як рӯз пеш рафт, имрӯз ки аниқ шид, пешкаши шумо кардем. Бисёр хабарҳоро мо пропускат мекунем, мақсад пеши мардум намегем, ба хотире ки аниқ нест. Вақте мода ки мода вай мешава, мо вақте ки мепурсем, мода ответ меояд, мега ки возможно мега. Мега ки да, точно конкретно так и есть. Возможно мега, бо мақсад тағйир меёвад, да? Изменение. Бургантур кушода шуда гияк. Бургантур касе ки мепурса, Бургантур Мусик Шоу ТВ, Бургантур кушода шуд. Бародар случайно айворух нести? Не, бародарҷон, айворух нестим, не ки орзу дорам ки як бор ворух буғалтам. Ҳамин дофар Қирғизистон рафтан, дар через ворух мерафтам, маро фреб кардан, через як границаи дига, Исфара қатӣ, через Исфара рафтем. Агар ман мехостам ки ворух қад бирам, барое ки дӯстони ман айворух бисёранд. Ана акаҷон самолёто кор мекунанд сафар ба Тоҷикистон? Не, бародар Алик Азизов, оли кор накардесанд. Кай меоен Екатеринбург? Саломат бош, ман аллакай дар Екатеринбургам. Ман дар оҷа будам. Фаҳмо. Ана ман вай уже як ҳафта зиёд шуд бигем дар Екатеринбургам. Ман ҳамун рӯзе ки границаро махкам кардам, ҳамун рӯз дар самолёт омадам, фуромадам. Не ки дар айс рафтан дар Тоҷикистон проверкамон кардан, айс омадан фақат дар Қирғизистон. Агар секрет набоша мегуфтӣ. Мага чӣ мегуфтам? Ман айворух нестам. Ман душанбе мешавам, бародарҷон. Кино ТВ 2020. ҳамин бародар имрӯз мо дар як чи навист, ҳамин Кино ТВ ана ки барои видео гап зад, видеои кинои индийский мепартоява. 1000 подписчиа монетизация курчат меша ё не? Ман
саволашда ҷавоб додам, гирифт нагирифт. Фикр шумо яке аз каналҳои беҳтарин дар шаҳри Екатеринбург, кадоми рафиқон дӯстони ман ҳастен? Дуроен дар канали ҳамин бародар як занак дар ҳамаи баленсаи шаҳри Екатеринбург беҳад вазъияташ вазмин аст. Дуроен дар он канал обуна шавен. Илтимос мекунем ки агар имконият дошта бошед ёрдам кунед. Фақат дар канали фикри шумо. Ин ба хоҳиши ман рафтагия ин бародар. Кино ана вақте ки видеои худат неста бародарҷон, 99% ки бояд монетизатсият гирёв нашавад. Ай куҷои, ай душанбеям. Дар ҳаққи мо дуо кунед иншоллоҳ. Худо нигаҳбон боша. Магомадов, худо нигаҳбонтон боша. Илтимос бародароне ки ҳастанд дар ҳамин канали фикри шумо ваш канал дуроен обуна шавед. Иншоллоҳ мо алоҳида дар бораи ин бародар бо гап мезанем. Беҳтарин бародар аст. Беҳтарин бародар аст ки ба хоҳиши мо ба хоҳиши мо рафт ҳамаи корра ба анҷом дод. Мо амра хоҳиш кардем ки рав ҳамаи апара кӯмак кун, ёрдам кун, мақсад навор кун пеши бародарон монем ки мардум ёрдамаш кунанд. Ҳама каса хубен, ченҷаи ҳама каса бародарони гиромӣ. Қадар худо нигаҳбон боша ҳаматонам. Ин бародарам бисёр бародари хуб аст. ба ҳамин хотире ки мақсад ба мардум хизмат мекунад, мо инам пешниҳоди мардумаш мекунем ки бародаро дуроен ҳамин бародар дар ҳақиқат як бародари хуб аст, дастгириш кунем. Хеле мо хурсанд мешавем ки шумо ҳамаи рафиқон дӯстони моро дастгирӣ мекунем. Мо иншоллоҳ кӯшиш мекунем ки дар пайдо намудани дӯст хатоиро роҳ натиҳем, чунки дӯст мисли зан аст ки шармандат мекунад ё ки ба қуллаҳои баланд мерасонад. ина фаромӯш накунед. дӯстам ҳамин хел дар пастию дар баландӣ гуфти гапҳо ҳам дӯст пастат мекунад, ҳам баланд, ҳам зани ба номус чӣ хел мегӯям ку мардака ба қуллаҳои баланд. ана чанд рӯза маҳкамша намедонам. мо то рӯзи панҷума дар хона карантинем. дар бораи чӣ намедонам. Саломат бош ҳоҷӣ бобои канал Бол ТВ ба партофтем ҳоҷӣ 20 000 ҷамъ шуд. Модар телефон кардам. Беҳтарин. Зинда бошен ҳаматон. Худо нигаҳбон боша. Айна ин бародар мегӯяд ки мо ҳамун занакеро ки мо ҳаракат кунем, кӯшиш кунем ки ёрдам кунем, 80,000 мешавад обши расходаш. ҳамин занаки бечора илтимос кард ки мақсад кӯмак кунед, ёрдам кунед, нав 20 000 ҷамъ шудаи. беҳтарин мешавад ки ина бародарон ҳастанд дар шаҳри Екатеринбург ва дар дигар ҷоҳо. ҳамин модарон, хоҳарон, падароне ки дар ғарибӣ мемонанд, мақсад як кӯмак, ёрдам талаб мекунанд. шумо бетараф нестед. мақсад аз тарафи блогерое ҳастанд ки мақсад эмон доранд. мастакаман картои хучуна намемонанд, ё ки аввал картаи бемора монанд, баъдан диданд ки пул зиёд шуд, картои хучуна монанд. ин хеле нест бародарон. ҳамин нафароне ки мо интихоб мекунем, шахсан як ман ки ман иншоллоҳ ки дуюмбора картаи хидмат намемонам, тамоман дар ягон ҷо ман картаи хидмат намемонам ва нафаре ки мо илтимос кардем, пешниҳод кардем рафтан, албатта картаи ҳамон одамо мемонанд. барои ҳамин фикри шумо канали беҳтарин аст. ҳамин бародар ман рафт наворбардорӣ кард. ҳатто картаро вақте ки дар навор монд, ман ҳамон одам да боварӣ накардам, барое ки беҳад хел бачаи чим ки одам да бовар намекунам. гирифтам ҳамон картаро сразу задам дар телефонам, проверка кардам ки ному фамилияш Тоғриме ҳаста ё не. бобои ҳоҷӣ зинда боше ҳама вақт. зинда бош. Футбол ТВ беҳтарин инсонай, украинцай. як бор сухан кардем, ҳоҷӣ бобо бовар кунед рад накард. Саломат бош. беҳтарин. иншоллоҳ ки ман худам бо як падилитсаш мекунам. исоса иншоллоҳ як паҳн мекунем. худо хоҳад ҳам каналат пеш меравад, ҳам ба он модар ёрдам мешавад. ням хеле гап. чӣ бугум дигар дӯстони азиз. худованд ҳаматонро нигаҳбон боша. мо дар ҳамаи шаҳри ғарибӣ ҳастем, яъне дар Екатеринбург ҳастем. кӯшиш мекунем ки камтаракам боша як заҳмат, як дигарфаҳмӣ, як пешниҳод, як хабари нав ба мардуми ғариб
برسونیم. شکرانه خدا. سلام برات سازی تنجی کارو سازه همه ساز سعی تجه شکرانه خدا. اینجا یک چی گپای اینجا یک کمازکی توجیکستان رفته استه اکاجان خدا نگهبانتون شه رحمت یک کماز خونه رفته برایم کام میگم انسانی اوه اکا عمره رفته میشد عمره رفته نمیشد تنها فرضی رفته میشد فکر شما واش کانال رحمت زنده باش برادر جان ما خیلی خیلی مینداریم که مقصد دستگیری میکنیم ما رو در این شهر یکی تیریم بو انا حاضر ما هم برادر خواهش میکنم همه فکر شما را لوگین پارول روی میکنم بخشش زیاد اگر ما کم گپ زدم یکی بسیار گپ زدم هم برادرم میتیم انشالله با قایتون هم صحبت میشوه میدروه در کانال انشالله قایتون گپ میزنه خدا حافظ خدا نگهبانتون باشه انا فکر شما واش کانال در واتساپ من اجداد که من لوگین پارول در پارتون برادر جان خدا نگهبانتون باشه و علیکم و سلام دوام افیره انشالله هم برادر خودش پیش میبره درباره همون بیمور کم اکک نقل میکنه